Акай Муҳаммад, ина девонаи эс-класс, светшам хелеай. Светш сирхай, фар надуро, хинаки ганда тозаай. Ина дурунаш, панорама. Бо лонгай. Акай Муҳаммад. Ина дидиш? салони дурунаш. Ай мошин тозаай. ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба куллио биначони шабакаи Дубай ТЖ ва ба куллио нафароне ки ин лаҳза моро тамошо дорен. чо кардем бародарҷоно, созаен хубаи интанҷен, саломатитон хубай. бисёри бародаро дар Русия, дар Тоҷикистон будан, аз ман хоҳиш мекарданд ки рафта мошинои Toyota Camry, Lexus, Mercedes S-Class, Prado, BMW, Audi, Lexus 570 ва дигар мошинҳоро ва дигар намуди мошинҳоро абзор бикунанд, дар бораш барои мо маълумот бите ва нархша гап зан ва нархи растамошкаша гап зан ва дар муддати чанд рӯз рафта дар Тоҷикистон мерасад. Ҳаминашро барои ман гап зан ва чӣ қадар маблағ дар ҳама ҳамин корҳо сарф мешавад, ҳамонашро ҳам гап зан. гуфтанд ҳамон қадар маблаға мо барои шумо роӣ мекунем, ана ҳамон мошини дилхоҳи моро ба Тоҷикистон равон кунед. Лекин гуфтам бе ягон фиреб, ба боварӣ. инак дӯстони азиз, ман як акара ба ҳамин барномаи худам даъват кардагӣ ҳастам ки ба ҳамин корҳо машғул аст. меояд дар як моҳ, ду моҳ, 3-4 мошина мегирад, мебарад ба Тоҷикистон. бародари тоҷик аст, иншааллоҳ то ҳамин рӯза ягон нафара, ягон клиента масалан фиреб кардагӣ нест, ягон шахсам шикоят надорад аз ин бародар. ҳозир ҳамашро аз ҳамин бародар мефаҳмем ки растамошкаш чӣ қадар аст, дар муддати чанд рӯз рафта дар Тоҷикистон мерасад. ҳамашро аз ҳамин ака мефаҳмем. ва дӯстони азиз, боз як чизи хубро мехоҳам барои шумо пешниҳод кунам ки кадом мошине ки ба худи шумо писанд аст, фарқ надорад Lexus, Toyota, чӣ мошине ки бошад, мошини дилхоҳи худатонро метавонед ки дар WhatsApp мо гап занед. силка WhatsApp дар описание ҳастай. мо ана ҳамон мошинро абзор мекунем, дар бораш барои шумо маълумот медиҳем. агар розӣ бошен, сумша роӣ мекунен, ин ҳами ака хати чақчақ мекунен, ба Тоҷикистон бурда дар дастон месупорад, бе ягон фанду фиреб, бе ягон дуруғу мошенникӣ. салому алайкум ака. чӯкади ака, созу хубӣ? Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. хубем бародаро, саломатиятон хубай, коротон хубай. хай нами додари моро имрӯз даъват кард. алҳамдулилло ки хай морам чанд хашид ба ҳамин коро сару кор дорем. мисол хела хуб мефаҳмем. алҳамдулилло мошина мисол тақрибан чанд сол читай дар ҳамин коро кор кардастем. иншоалло ки ҷа ягон фанду фиреб, ягон чӣ нестай. ин ҳами мисол ҳами додармонай, ҳами ҳама адресҳои моро худшан метиҳатон бародаро. ҳама чӣ хона дани, ҳама чӣ ҷода зиндагӣ мекунем барои мошингиритон. баъд сар мешавам, например мошино бисёрам бародаро. Camry ҳам аст, Lexus ҳам аст, 570. чӣ намуд мошине ки ба шумо маъқул аст бисёр аст. алҳамдулилло ки мошинои хуб амрикоишам ҳастай, дубаишам ҳастай, мошинои нозадашам ҳастай, задагишам ҳастай. лекин мошинои беҳтариншам мо вибират мекунем. алҳамдулилло ҳозир як тақрибан 2-3 мошин мондараҳай. вазъият барои вазъият камтарак раҳо маҳкаманд. иншоалло ки мошинам ягон 20 рӯз пас бояд бирасанд.
бо мо иншоалло ки бародар мегира мошиноро видео мекунад мепартояд силкашда бо тамошо кунем бинем чӣ хели мошиноҳои чӣ хели мошиное ки маъқултон ҳастанд бародаро. Камри, Lexus 570 S-Class, Mercedes, BMW 570, Land Cruiser 200 чӣ намуд мошине ки дар кортон боша ҳамин додар мунаe ба ҳамин обращаться кунед. ҳамин мода мега бародаро бо хеле клиентҳои реальни бошанда бародаро шуморо ҳам фикр кунем барое ки бисёрш мепурсад ака ин мошин чӣ хела ин мошин чӣ хели нарх мешава барое ки ҷадам сум расход мешавад. Мисол барои рафтан мошин бозора ҳамаш расход дора бародаро. Квартира дар расход мекунанд, такси дар расход мекунанд. Мисол хуб мешавад ки мисол агар реальни клиентҳо бошанд, одамое ки конкретни бошанд, мисол пешакӣ пешниҳод кунанд ин бародари мо ҳамаш хати алоқа бурояд мисол гап зананд хати ҳамин ин мода обращаться мекунам. мо иншоалло ки кораи ҳамаро буд мекунем. Мақсад ки бародарҷоно кадом мошине ки дар худи шумо писанд аст ана ҳамон мошинро мо дар бораш обзор мекунам, мошина дар бораи мошин барои шумо маълумот медиҳем ва агар ба шумо мошин писанд омад маъқул шуд метавонем ки қатъи ҳамин ака алоқа да биброен ҳамаша бо замин ака барои ба худи шумо ҳам мегӯяд. боз мо айни ҳол дар ҳамин шарҷа ҳастем. дар шарҷа неми мошиномонам дар тоҷикистон ҳастай. камри дорем дар уҷа, прадомон ҳастай, камриомон ҳастай, лексусомон ҳастай, ҷиксомон. бо иншалла ки бо инами ягон 15-20 рӯз пас прадомон мераса. 1-2 дона прадо бо дорем. дар раҳан камтар вазъият ноором аст, аммо раҳ маҳкам кардагиай иншалла ки ҳуй меша. лексусои RX-ои Америка дорем, тоза прадомонам тоза задагиҳо нестанд. камриомон душанбеда ҳастай, тозаанд. прадомонам тозаанд, душанбеда ҳастанд. хай алҳамдулилло ки мошинаи мо мошинаи тозаанд алҳамдулилло. баъд бародарое ки реальни бошанд, мошинхар бошанд, мисол беҳуда мисол як хелиш мега ака ира обзор бутем мисол мегем ай нархи растамошка мисол бародаро ай соли мошин муайян мекунад. мошин чанд солиш нав боша амуқа мошин растамошкаш қимат мешавад. барое ки тақрибан онзи мо мошинаи 2019 боло ай 6 моҳа боша то 6 моҳа то ҳамихелия ай болорам боша ҳамин 2020 тақрибан 50% медурояд. ай то 2010 мошинаи 2007 8 9 10 растамошкашон бо камтар арзонтар ай 10 боло баъд камтар қиматтар меша растамошка. ёшам фикр кардан дар кораи бародаро. баъд доставкаера ози вазъият ноорум $1400 шидагиай бародаро. то ҳамун душанбера мошина доставка мекунем бародаро. як ҷо сарапи нашид ҳамун ҷои сарапи нашам бародаро мо худмон отучат мекунем. мисол ҳамун мошина мо чӣ хеле шумо қабул мекунем мо ҳам то тоҷикистона мерасонемтон. шумо мошина қабул мекунем пулша баъд пардохт мекунем. ё ки меша ки шумо пули мошина аванс равон кунем пардохт нимша пардохт кунем бародаро. мо ними дигаш худмон метиҳем мошина мехарем бародаро. мошина мехарем, камера мекунем, видео мекунем то балоношам мотор патор дурун салон ҳамаша шумо дар равон мекунем бародаро. шумо бинен хушру бинен баъд маъқул карден мошина тамом. барое ки мо иҷа оз мерем шумо мегӯем ки мошинаро бинен мада маъқуле мо мерем. вақте иҷа қонун дорада бародаро залог доди дигар залога гирифта намешавад. залоги намо мебарем мисол яхе мошина $200 додем мисол баъд шумо отказ кунед $200 мо месӯза бародаро. барои ҳамин хушру мо иншоалло ки видеоро паҳн мекунем. видеои мошинаро ҳамин додар монда ин додар шумо бо видеоро мепартояд шумо тамошо кардан мегиред мошинаро. ҳамун кадомеш ки маъқул шид иншоалло ки бо гап мезанем. мисол ҳамин додарда гап занем ин мода мега шида каҷон гап нест. чӣ хеле ака худаш гуфт 1-2 рӯз пас боз якчанд мошини дигарро равон мекунад ба тоҷикистон. рафта онҳоро ҳам ба навор мегирем ки мошино чӣ хел ҳастанд, ба чӣ мебаранд, чӣ хел мебаранд, ҳамаша ба навор мегирем. ин бародарҷоно ягон ҷои фанду фиребаш нест. иншаалло ки бе ягон фанду фиреб бе ягон мошинникӣ кора мо ба анҷом мерасонем. шумо ҳам чӣ гуне ки ҳамин ака гуфт харидорӣ конкрет набошад ки вақте мошина мақсад харидорӣ вақте мехоҳӣ барои бихариш дар он ҷа залог меспорӣ. вақте ки ина шумо як мошина маъқул карден мо рафтем вайда залог споридем. вақте шумо ки отказ ки карден дигар мо залог обратно гирифта наметонем. бо хотири ҳамин бародаро харидори конкрет набошен агар марҳамат муроҷиат кунед. силкаи WhatsApp дар описание ҳастай. харидори конкрет набошад.
ягон суханига дорӣ ака? бо бародаро мошинои хубанда, мошинои амрикоӣ ҳам ҳастай, дубай ҳам ҳастай, канадскӣ ҳам ҳастай, японскӣ ҳам ҳастай. Чӣ хеле мошине ки барои шумо маъқулай, корейскӣ ҳам ҳастай. Чӣ хеле мошине ки маъқулай, мотор аз 1.5 сар мешавад, мисол то 2.5 то 3.5 бародаро, 5.5, 6.3 мерседесои С-классо бисёриш. Прадохай 6 силиндрар ҳам ҳастай, 4 силиндрар ҳам ҳастай, лексусои 350, рексои 3.5 ҳам ҳастай. хай мошино бисёр лексои GX 470 ҳам ҳастай, V8 кадаги Land Cruiser 200 ҳам ҳастай. V8 бародаро, ин мисол шуморо хуб фикр кунед, барое ки шумо мошина маъқул карден, мо инҷа залог шабутем $200, баъд шумо инҷа отказ кунем, мо $200 месӯзем бародаро. барои ҳамон мисол бо иншолло ки бародар силкара мепартоятон видеора, бо иншолло ки хитон бинен, бо мошина дар Тоҷикистон мерасанд, видео мекунанд, мепартоят додармон, бо иншолло ки бинен беҳтарин мешавад, хуб мешавад. бо мошинаро хитон мебиен, дар Эгар форатон мебинем, форатон дар шаҳри Душанбе марказда ҳастем, ҳамонҷа мебинем. хай бо иншолло ки алло меҳрубоне бародаро. гап нест акаҷон, раҳмати калон. инак бародаро якчанд мошина ба Тоҷикистон равон кардагӣ ҳастанд, ҳамонро мемонем тамошо кунем ба хотири бовар кардаантон ки ҳамун акаҳо дар Тоҷикистона, не ки ҳамин ака ки фақат аз барои Аллоҳ кор мекунад, ягон клиентша масалан кидат кардагӣ нест, ба ҳамин ака бовар кардагӣ ҳастанд, сумша додагиянд. ин ака меояд аз ҷа мошиноро мехарад, равон мекунад ба киштӣ, тоҷиро мераванд. то мо мошиноро мегирем бародаро, даставка сар меша бародаро, вагон қатӣ мера, мисол трейлер қатӣ мера акаҷоно. мошин мера то Эрон ака, баъд ай Эрон бор мекунанд, вагонда мераванд, Тоҷикистонда мерасанд акаҷон. шумо мошиноро ай Регар қабул мекунед, ай границаи Регар бародаро. мошина мо ай ҳамҷа чӣ хеле видео мекунем, шумо ай ҳамҷа қабул мекунед. чизеш гум шава ака, я чиз гум шава, мо отвечат мекунем, ё я мебели шикастагӣ боша, ягон чиа хай гуфта намешава. ин оҳанай мисоли, вагонай мисол бародаро, лекин мо алҳамдулилло ҷавобша метиҳем, барое ки мо шумо дамо боварӣ кардед ака, боварӣ ки карден, морам алҳамдулилло, морам холисалилло, морам ба ҳамин хотири Алло кор мекунем бародаро, ки мисол кормон пеш бурава. хай алҳамдулилла, иншолло Алло меҳрубонай, бо хубтар мешава. бо видеоро ки диден, бо иншолло ки шояд ки читон боваритон боз зиёдтар мешава. шир акаҷон, гап нест. ҳамун мошинаҳое ки заказ кардагӣ ҳастанд, як ду рӯз пас мераванд, онҳоро мерем ба навор мегирем. чӣ гуфтан ҳастем бародарҷоно? боз хоҳишон мекунем ки инсоное ки конкретна мошинхар ҳастанд, метавонанд ки дар WhatsApp алоқа биброен. пеш аз ҳамон мошина харидантон мо ҳам мошина абзор мекунем, дар бораш маълумот метиҳем. маъқултон шид, баъд метавонем ки харидорӣ кунем. маъқултон нашид, бо мерем якта дигаша масалан чӣ мекунем, абзор мекунем. зинда бошен, саломат бошен. видеоро мемонем, тамошо кунем. мошиное ки заказ кардагӣ ҳастанд, мераванд ва боз дигаро дар Тоҷикистон ҳастанд, тамошо кунем. салом бародаро, хай иншалла ки бахайрай, нами додармонай чизе обращаться карден, нами додармон мода мега. хай Алло нигоҳбонтон боша бародарҷоно, дар ҳаққи монам дуо кунен, иншалла ки Алло меҳрубонай. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Layla Şarja رفتم معذرت. لا